салом дӯстони азиз, дар навори имрӯза ман мехостам барои шумо дар бораи мафҳуми бизнес кардан бо Faberlic каме ҳам бошад суҳбат намоям. Бинед, ҳангоме ки шумо дар ширкати Faberlic ройгон аъзо мешавед, шумо соҳиби интернет мағозаи худатон мешавед ва метавонед ки дигар аз мағозаи оддӣ не аз Faberlic харидорӣ карда аз 20 то 26% тахфиф гиред, тӯҳфа гиред ва маҳсулотҳои ҳалолу босифат. Ду намуди роҳи даромад гирифтан дар ширкати Faberlic аст. Якум аст ки шумо метавонед ки савдо кунед, маҳсулота аз ширкат арзонтар харида дар болош пул монда дар дигарро фурӯшед, нархи каталакатӣ. Ва дуюм, шумо метавонед ки бизнес кунед. Бизнес кардан чӣ? Дигар одаморо дар таи номтон аъзо мекунед, одам мебиёред, дар таи номтон аъзо мекунед ва чӣ қадаре ки одамое ки шумо дар таи номтон аъзо мекунед барои худшон мехаранд ё ки савдо мекунанд, ҳамин товароборот зиёд чидан мегирад ва ширкат шуморо барои хариди худатону хариди одамотон ки чӣ қадар товароборот зиёд шид, шумода ҳар 21 рӯз даромад метиҳад. чӣ қадаре ки командаи шумо ҳар каталог товаробороти зиёд кардан гирифт, яъне ҳар 21 рӯз ҳамон қадар даромаддокӣ зиёд шудан мегирад. Бинед дӯстони азиз, як мисоли оддӣ мебиёрам, шутобе ки фаҳмо шавад барои шумо. Масалан, шумо ҳамин кора дар магазин, дар бозор мекунед, меред як магазин, як шиша мехаред, шумо да маъқул мешавад, пага меред 10 та 2 сомон реклама мекунед ки ҳамуҷа чизои зур дошта, ҳамуҷа равед. Дӯстони шумо мераванд аз ҳамуҷа харид мекунанд, шумо да ягон фоида нест, лекин ҳамин кора Faberlic да карда пул кор мекунед. Агар шумо хоҳед ки хати мо ҳамкорӣ кунед, марҳамат, рақамҳое ки дар поён мебинед WhatsApp нависед, мо хати шумо ҳамкорӣ карда ҳамаша мефаҳмонем. худованд нигаҳбонатон бошад.